Самира, рост аст, ки Надима душмани ҷонии шумо аст? Чаро дидаву дониста бо Надима дарди дил мекунед? Наметарсед, ки як рӯз на як рӯз дар рӯят мекашад? Парво надорам. Ин гапи мардум аст. Ман барои худма фаҳмидам, шумо чӣ халием. Хай, ҳамин коре накунем, ки гиря кунем. Дар рӯ ба рӯи ҳам гап занед. Бе ҷанг, бе ягон чи, бе хафагӣ. Ташаккур. Ҳозир мо дар як сабти аудиоӣ дорем, ки дар бораи шумо гап задагем. Надима, шумо Самираро дар ҳама ҷо ғайбат мекунед. Сабаб чи аст? Лекин сабабашро худам намедонам, ки барои чӣ. Гуфту чаш нагира. Росташро гӯед, ҷанг буд ё не? Мебахшед ё на? Агар дубора ба пеш поятон афтад чӣ? На, ҳаргиз. Надима, рашку ҳасуд бурдани шумо ба Самира чӣ медиҳад? Ин чиз дурӯғ аст. Лекин ҳами одам мара а интернет, ай ҳама дур кард. Диловар. Бале. Биё, ира бигир. Кадоме ки рафте, бар нагарде. Аммо дугонаҳоятон сири шуморо тез тез фош мекунанд. Лекин агар ҳамин ҳозир шумо гӯед, ки кадом дугонаам, баъд аз барнома медонам, чӣ кор кунам. Ҷанг мерам. На, ман намехоҳам, ки шумо ҷанг шавед. Бисёр хиёнат дидам, ай дӯст. Ман аслан намебахшам. Танҳо будан мехоҳам. Ин чиз дурӯғ будааст. Дилам ҳам аиш монда, ҳам аиш.